очатай. Ия кохи Ваҳдат меган. О, Хола Мамад Исоев мефаҳма, дарура маҳкам мегира, онҷо буромада наметонӣ. Чӣ гап ай? Ай дарс биёй, ҳами кӯдакча, ай дарс биёй, дига давле, даволи, ай, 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 ба кира мехонӣ? Ба кира мехонӣ, бача? Бахма. Ав ба тата ки мехонӣ, хонавода оса бала накун. Ма у очат барвақт хонем, се чор диплом дорем. Ба хута бихон, бачам. Пага барои хута мехонӣ, барои мара намехонӣ. Фаҳмидӣ? Ку? Гап зад? О, гуфтен ки чӣ дарсе ки буд, омада ман ба нишон тиен ку? Кани, кани, чӣ хоне рӯз? Чие расми, чие? Дарси расм. Хоб. Ана ман расми хона кашидам. Гуфтам ами чӣ расме ки хоҳед, ҳамона кашид, ман расми хона хумона? О. Ана ин шумо, дадаҷон. Кадомаш маем? Ина. Ана ин нон. Нон? Аҳа, хай. Ин чой, ин додаракам, ин хоҳаракам. Чой, нон, дастархон. О, ами қавата ки ман дар сурати модарата мекашидӣ, ҷанг мешуд дар сари дастархон. Охи, модарам ку?